Салом ба ҳамаи подписчикҳо, салом ба ҳамаи бонувону дузандаҳо, салом ба апаҳо, хоҳаро. Духтаро, имрӯз дар навори ман тарзи духтан часпондани пешака тайёр кардем. Дар пуштак чихе мечаспонему, баъд чихе ман ҳамин хел варадники обманка медузем. Ҳамиро ман дар шумо ҳозир дар ҳамин видео нишон медиҳам. Духтаро, ин дарса ман дар курси онлайн бо духтаро гузаштагиам, курси аллакай сеюм. Чихел ки ман эълон карда будам ки курси онлайн кушодагиам духтаро. ҳозираш дам духтаро дер нашудааст. Дар ватсапи ман нависонед, метавонед ки дар он ҷо иштирок кунед, обуна шавед. Духтаракои хушрӯ, пешак тайёр мекунем. Манам хел пешакура ки тайёр кардем. Ина ҳама тарафа пешакура ки духтем. Ҳар як кадомаш шумо пешак метавонед духта. Пешака тайёр кардем. Баъд строчкаоша ки задем гирду ба гирд. Баъд дар болои пуштак монда, мисол чихе пуштака мебирем. Ҳамуро ҳозир ман шумо дар нишон метавонем духтаншам и бриданшам. баъде ки дани киртара духтем, строчкатона давондем духтаро. Анакнун баъди и кор куҷора бо мебирем. Аввал даҳани киртара мебирем. Барои да пуштак часпондан бояд даҳани киртара ёбем. Кунҷора диден ҳамаш туғри омад. Ина ҳамаш туғрияй. пеш ай духтан бо пеш ай партофтане ки дар видео дар группа мепартоем барои маълумат чи куҷоша туғри кунем гуфта, шумо аввал якбор хитон бинен. Хитон хатоги хитона меёбен. Оё ҳамҷа туғри аст, яхел аст, каҷала нест гуфта пурсем. Барое ки бисёр духтарон химедро мепартоем, маълума хатогима ёбен. О хатогиро аввал пеш ай ма ёфтан, шумо бояд аввал хатоги хитона хитон ёбен. Даҳани киртара чен мекунем. ҷа зиёдтӣ дорем, ай поёни куҷое ки аз таракай ҳамҷа чен мекунем. Ина 19 тайёрш ай мо 18 мешава. Ҳамин лишниша мебарам мепартум. Лишни дар кормон нест. Манам хел. Анакун духтаро, иҷа алкай даҳани киртаи мо туғрияй, поёна 1 сантиметр мемонем, 1-1.5. шумо нигоҳ кунед, китфи клиент меша поёни, баъд китфи ҳастае ки ранги спортсмен ростакай. Китфиш поён боша, шумо вая рост бридан наметонед. Поён мезанед. ага плечик напуша, ага плечик пуша, ҳамиқа мезанед. Мана мондем. Даже бо аҳамияти ман китфа чен накардам. Анамиқа ҷо мебарем. Тамом. Бона мебарем ягон ҷои дигара. барои ҳамиҷа халал нарасонама, камака камҷаша мебинем ки мада халал даҳини часпондани пуштак халал нарасона. Дидина духтаро? Ҷаша мондум. Акнун ира кушода ҳар як анами рости ки ҳар як дарзаки ки бояд мо будузем, лентаи клейка дорем. Анам хеле камака ки меканена, анамҷада мечаспонен. И барои наҷм ба мо пеш даст қати кор мекардем. ҳозир кор осон шуда, анами қати кор мекунем. сӯзан ришта дар кортон намешава. Амиҷора хушрӯ на пешак ӯ буброяд, на и аю пара буброяд. Ҳамаш бояд як хел боша. Зиёдтӣ иша ай уш наброрен. духтаро, вақте ки бридем, диде ки амин нукҳо слишкам тезак мебиёяд ку тези бад. Мана мешава ки инҷара слишкам нугушчин мебиёяд, баъд ихе мера. Анамиам хеле туғри намебиёяд. Слишкам мана хеле бада мумкин нест. Анаҷа бояд ани хеле бояд набоша. диден омада ба сини боло, и хел бояд наёяд. И хеле кишид, ай гардан чихт меиста, бари да гардан намечаспа, киртатона қафо бурдан мегира. Фаҳмиден? Мак дар болои пуштак мемонем. Ҳамира дар болои пуштак мемонем. Бо ягон ҷои дигаша намебарем. Дар болои пуштак мемонем. чихел ки ман шумода гуфта будам, пуштак бояд 0.5 сантиметр нукуш зиёдтӣ боша. ман хел мемонед туғри када. агар флизелинтон тинкак боша духтаро, метавонед пешу пушта ҳар ҷода бичаспонед. ман фломастер қати мефаҳмонам. анаи нукшай, ай ҳамин нуки кирта иси 0.5 сантиметр на меёбем. ай баланди ҳамиҷа агар ки пушти гардан горбик надошта боша, хеле гӯшти зиёдтӣ, чиқракш мемонем. агар ки камакак пушташ дамак боша, камтарак мемонем. ҳамия мечаспонем. ин тарафша ба рости, ани рости ки чихел ки пешака бридагем, анам хеле мекашем.
اینجا فلزلین دار اومد ماتریال پایان برای همین با جوشدا میمونم همین کاری کردگیره کمکگه پایان تر میرم برای که اونجا چی داشت فلزلین اینجا با کمکگه استرش میبرم ماده جوشدا توغری شد انا خیلی کرتاچه بعد ایرا دادرنش میمونین حتما یا برگه میبینین همه جور دیدین توغری اومد اینا نوگا کم خولی انا کنن ایرا در بالای ماتریالی پشتک مونده ماتریال основной مونده او را میبریم دخترو انا که دخترو پشتکشم بریدیم نه چخه میدوزیم اکو طرفی رستانه ایشم طرفی رستانه مباین توغری کتفورا توغری میکنین انا جای خولیاکوش همین جای خولیاکو را هزی اتمیتکا کنم شما بینین انا جای خولیوش دیدین چند قای خولیای پشتکشه ماتریالی در کاریشه در بالا میمونیم کتفورا توغری کرده اول ровно 1 сантиметр یا که 1 сантиметр کمتر رشتون نگیرین دانی که چند مونده چنده که باشه شما چند زیادی موندین همون را شما باید بدروین انخی 1 سانتیمتر این طرف 1 سانتیمتر این طرف انجا چنده باشه انجا توغری باید باشه بعد اینی بیخی که من می کرتاچه کو من می کرتاچه ای بیخی همی سر کرده بعد که جور دکتر زکریب میمونین انخی میبرورینشون بعد زکریب که قطعی انخی با این طرف میدوین میرین اینجا نکش بعد اومده اینجا این طرفو غفسک میمونن ایوره بعد اوخی قایچ کرده هر جا پشتکه تو میتیم طرفی قفو میره گردنش یک بار ایسینی بیرون رنگی پیشک میدوزیم فقط گردنه بعد اوچو کرده میر کمی گیریم دخترکای اهلی گروه اینا اینجا دختون تویسه اینا جوکی که کت تمام میشه در اجازه ذکر کموندم با ای طرفی است دختر اینا بودک جوکی تمام میشه اینجا ده بوی طرف دو قطاری دختون انا که دخترکو کم کمی نوکا کشه میبریم کم ترک بس امقی هر جو میبریم طرفی ایست تو دوده اونم خیلی تگی موشینه دمونده لبی گردنه میدوزیم تمام اوچوک میکنیم میرکه میگیریم گردنه دوختیم دخترکو گردنه دوختیم اوچوکشم کردیم نشود انا خیلی دین چه انا کنجوره بینید چه خوش اومد برام که ما همجا فقط زیوتی میمونم ببینین ای بخی همجا اگون تلشنی نیست اکنون دخترکو میرکه میگیریم میرکه گرفتن منم خیر ای مباین ای طرف میقپیم درزو را همش بالای هم توغری خو میکنین که اینم درز بای درز توغری غلطه ای کنج بای کنج مباین انم خیر همه درزو را ببین توغری اومده گینه میرکه میگیریم اول میگیریم کتفش دخترو کتفش تیارش 8 اون نه میمونیم گفتیم که دخترو رزمیری کلان پورا میکنیم دیتا رزمیروی قریب دیتا 56 بعد برای زنکای کلان هیچ وقت انجام مای دهک دختن در کار نیست برای پیش برشون کلانای ای برای جایی که پروی مای استینه انا هم جای دخترو پروی مای استینه حضیرش ده میمونیم 17 سانتیمتر خطی راست میکشیم خطی راست کشیدیم سرازو شیرین نشمیویم شیرینه ای پیشی برنا گفتم که ای بالای پشتک ای بالای سینه کمتر ای کنجا که قدر چین میکنیم که مرکه گریده هست انامجا ای مباین سر کرده تو انامی طرف سانتیمتر توغری میمونیم این طرف باید جوی سانتیمتر رو دوامش باشه طرفی اوهانش باید طرفی میکشتگی که جوی که طرفی میل جوی کشتن باشه همه وقت انامی جوی اوهانیه باید قپتانتون در کار شدیشه اینجا 34 من حوزی 18 سانتیمتر مونم میشه 36 1 سانتیمترش میدوره میشه 34 خط میکشیم
аломати ҷамъ шуд. Аҳамият додем духтаро. Центраш анамиҷа мешава. Дарози кокет каш. 27 тайёр ша, мо 28 мемонем. Дидин чақаҷа паҳн мебӯяд. барои занакое ки майдаак намепӯшанд ку калон. Майда кардан осонай. Китфош майда, иҷа майда, мисол кушодиш майда, иҷа 3-4 сантиметр мемонен мезанем. Барои ма ай размери калон нишон додистам шумоя. Анамиҷара сар карда кокеткаи мо как раз тагакаш дамчи том меша. Хе мерем. Анаки духтаро ма барои чи зиёдтӣ мондум шумода фаҳмондани будам ки чӣ мешава. Мешава ки бисёр вақт анаи майдагӣ мекунам ки 1 сантиметр. Инҷа мисол шумо чен карден иҷа даю камакак мумкин аи намераса. Барои ин аи зиёдтарак мегирем, ай ҳамон қати дабафка меша. Мисол ҳози агар ки инамида намиҷа намерасид, ай ман ҳамқа мебуд камтарак. 0,5 сантиметр ҳаққи духтуш мемонд, дига надорум, неки чиқиртар духтан дар кор ку. Барои ин камакак ай иҷа метавонистам дабавитиш кунам. Михе мегирифтам, мисол инта мерафт, баъд ихе дидин камакак иҷа зиёдтӣ мемонад. Иҷара мебиридем мепартофтем ини қайгаша. 1 сантиметр, где-то 1 сантиметр камтар ҷо мемондем. Вақти остина духтанда и как раз дар таги остин медромад, иҷа туғри меистод. 0,5 сантиметр иву, 0,5 сантиметр айу туғри мешид. Анаки духтарои хушрӯ иҷара мегирем, манихе мечаспонем. Ҷойда ки астарак тамом шуда боша, ай ҳамонҷа мавзӣ мегирам. Гирди духтаро ранги тухмшаклак накашен. Аввал дидем гирдак оли ӯ қадар ҳамаш рост нест. Оли бо як борга оли чанд ҷо дигаша бо мебарем. Камакак мумкин гирдак не мумкин ки камакак иҷаш майдатарак ҳозир шава. Вақте ки баридим баъд маълум мешава. баъд духтаро иҷара мо 17 гирифтем, ҳозир 18. оли ма гуфтам ки бо иҷара мебарем. Анака пуштака мем шумо чен кардагием ку пешамҷа остин чанда. 15 сантиметр боша, 15-16. Маз и тарафа 16, ина 15 мемонуша. барои ки гуфтестам тунаку бо як борга. Оли ма иҷара мебарам, баъд иҷара қатиҷа туғри мекунем. барои ки бисёр вақт меша ки пешак ранги тухма кашол мебия безеб. барои ин аввал иҷара зиёдтӣ мемонам. баъд як дига ки ана иҷара шумо чанде чен кардин 18. ин мисол занакои мошинида бузбала мебия, бузбалода хеле танг навия гуфта пушта чиқа кушод гирифтан дар кор. 19 намегирим, як бора 20 мегирим ша кушодтарак бо хубай. Анаи дарзора қатъӣ мечаспонем. дарози пуштакашам мисол чен кардагием, дарози пуштакаш ай мо анамҷа 20, ман 21 мемонам. На рости бад мекашем духтаро, на гирдак. Ним коланам хел. Рости бад агар задемша, дар вақти ка қада часпондан ами дилав кашол мешававу манаҷа боло мерава безеб. Барои ин камакак иҷара зиёдтӣ монда, сини болои меравем. Анаки бо ихел, ана хел мебаремаш. анаки духтаро пешакша рост мекунем. ман нигоҳ кунен. ҳозир камтар дидед чиқа ростак омадаги ай. ҳозир бисёр занакон намта ростак мепӯшанд. тухмак намепӯшанд ки айнаи пара барои синошон калон боша меброяд. барои ин ҳозир бо мо камакака ира мезанем, камтар гирд шаклаш мекунем. агар шумо духтаро битонед як бора бикунед, чӣ кор намекунад. ман ай тарафаки рост кардем, бо иша дар болои иш монда, тарафи димша манам хел рост мекунем. баъде ки буридем духтаро сразу панҷша меёвем. ай тарафи пуштам панҷша меёвем. баъд анихе кушода ҳамаша бо як бор дига мебинем. мана дидин духтарако иҷо як чен шидам. пеша ма калон мода будам пушт майда, ина ҳозир ҳармаш як чен шид. ина иҷам як чен, и тарафам як чен. мана зиёдтӣ барои пуштош накаша. мана пуштакашин хеле омад. Не гирди гирд, не рости рост. анака гирдо ба гирд, гирд ба гирд ихел. манихе ҷои гирдиш, ҷои пеш остин, ай тарафи қафоам бари остин, пеши пуштак ҳамаша клейка монда учу қатӣ мечаспонем ша ки и ҳар тараф наравад дар вақти духтан.
духтарои аҳли гурӯҳ бо як лайфхак ба гуфти гапҳои ҳозира як лайфхаки дигар нишон метим шумо давозӣ. Ман киктара духтум агар ки зиёдтӣ мона духтаро манам хел ягон айқидаш зиёдтӣ мона шумо киктара духтен ам хел ка мехоҳад ки мисол пеш кирташ яке калонӣ кард ё ки ё барои фасонша бо дигар кардан бози мо меда варатник мечаспонем ва я метунем медузенам хел бо метунем ки дар кор ки нашид нафорид бо канда мепартоем бо худаш сердечка мешава. Барои и манам хел зиёдтӣ айқидаш зиёдтӣ намон материал бози ай дигар материал да нишон метем. Ина 16 сантиметр духтаро 16 сантиметр ман хел тақсим карда 8 сантиметри мешава. дарунша флизелин клей мекунем. дар ин ямира флизелин клей мекунем. баъд бриданша нишон метем. духтарои аҳли гурӯҳ ира рона вақте ки флизелин клей кардем ду тақсим карда хушрӯ мубайнша ёфта утюг мекунем утюг қати ёфта утюг мекунем ҳамаша. баъд пешактона бо анамихе тарз мемонем дар пештон бози аввалжда чен мекунем ки ҳамин мераса ё не. баъд и тарафша мебирем. чӣ хел чен мекунем? ай сабабе ки и ай поёни кокетка духта мешава барои мо анихе чен мекунем. 1 сантиметрша дарунтар монда 1 сантиметрша ай ноки ҳамиҷа манамхе қапида то ҳамҷа чен мекунем. камакак зиёдтӣ мекуна как раз анамҷаша медузем туғри мешава. ира байниш худаш меиса чанд қайса барои ки ҷа бояд асос 9 сантиметр 10 сантиметр боша и 8 барои ки ҷара намебирем камтар бо истар омада аллакай майдатар 1 сантиметр майдатар меши манахе. баъд духтаро фасони варатники мо чӣ хел ки шумода маъқул боша. хоҳем ки ростак нахоҳем сини боло. агар ки ба шарте ки материалтон бисёртар боша дарозтар мемонем иҷара туғри мегирем иса нуқша тез мекунем. бозе мо худаш ба зур мераса. худаш ба зур мераса духтаро. барои мқа ҳамон 1 сантиметри ки мондагия дарзда ҳавай монда халос. камака кам боша мегиремша камака кашида медузем. анамҷашолам анихе тезтар биёяд хушрӯ мешава. баъд гардонда кунҷора медузем ду тарафа и тарафшамам хел бо ростана карда аверлок мезанем. аввал байнжда клейка монда аверлок мезанем. байни ҳамира меёвем байни варатника. байни варатника ки ёфтем байни пуштака меёфта туғри карда аи тараф ба и тараф то иҷара бо усша ай у тараф мечаспонем. караки хушрӯ инам хел часпондем гуфтум ку лавшан хел аверлок задам байна ба байн туғри кардам и кунҷа да и кунҷа ко ҳар тарафша на им хел зиёдтӣ намемонем лав ба лави ҳами чанд хел аверлок задем ку нахташ би иқаки омад. единствени анамиқа ҷое ки зиёд мебиёд анамиҷа дигар ҷоша бини лав ба лава лави материал қати медузем. лави даҳани киста қати якам хат мона бин даги ҷо буд ане дигим хаттай наста лави ҳами қати ана кам амира ҳози варатника утюг мекунем тарафи пушт. баъд дар манекен шумода нишон метем. ана духтаракои хушрӯ бинед чӣ хеле омад варатникаш айқидаш мемонд бо чиқар хушрӯ мешед. ин ҷоя аверлокош ки мебурем баришта хушрӯ бигирем тоза кунем ё ки метонед камакака чиқиртар дузен. ай сабабе ки ма борикак бид барои лав духтумша лави аверлок қати метонед аверлок камакак дурунтарак дузен. манам ки духтаро тайёр омад. ана ҷа ки қат кишава баъд ҷа мекаша китфо мешинам. баъд китфи манекен и да мисол ай китфи одамизод дигарай ё и манекен дигарай размери калонина паҳми ҷара биниш паҳмай бонад маъқул ки нашид духтаро метонед варатника канем партоен.